Ассаляму алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату бародаро. Ман Абдуғафур Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Ба хоҳиши бисёр бародаро имрӯзи вақту соат расид. Мо ният кардем ва хулосаеда омадем ки як видео пешкаши шумо гардонем дар масъалаи аз Тоҷикистон ба Россия омадан. Стоит айози биёем ё не? Дар кадом ҳолат депортатсия мекунанд ва дар кадом ҳолат намекунанд? Чӣ хел спокойно гузарем? Кадом шаҳр равем осонтар асту? Ва дигару дигар маълумотҳоро имрӯз ман пешкаши шумо мегардонам. Аз шумо боша нагзаронда тамошо кунед, чунки то, что шумо да интересе, мумкин дар аввал, дар мобайн ё дар охири видео биёяд. Ва суханои мо сразу мегӯм ки подтверждения катиян, яъне аз рӯи статистика, аз рӯи гуфтаҳои бародаро, падару модарое ки уже спецприём дан, ё ки Тоҷикистон дан депорт кардан, ё ки спокойно гузаштанд. Ва самое главное ки тобистонида ман худам Тоҷикистон рафта омада будам бародаро. имрӯз пага як сол пас, 6 моҳ пас, 1 моҳ пас фарқияте надорад. Шумо нияти сафар кардан доред ба Россия, уже аз ақиби донистани забони русӣ шавед. ҳозир ӯ вақту соат нестае ки шумо бе донистани забони русӣ спокойно гузаред. Не бародаро, шумо хато мекунед. уже азёд кардан дар кора, уже хондан дар кора. Ман медонам бисёр ҳолатда мардум мегуфтанд мо дар кор нестаем, мо кор мекунем, Тоҷикистон мерем. Не бародаро, шумо забони русиро меомӯзен, пешравӣ хитон мешава, пешравӣ миллати тоҷик мешава, бо пула зиёдтар кор мекунен, фаҳмоиштон хубтар мешава бародаро, иро аз даст натиҳен. Ва самое главное бародаро, и тозагӣ. бале шумо дуруст фаҳмидем, шояд суханои ман ягон каста камтар грубӣ расад, камтар сахт расад, но чӣ хеле ки меган ҳақиқат талх аст бародаро. бисёр ҳолатда аҳамият дода бошен. аз аэропорт душанбе вақти Россия меоен, Москва меоен, ё ки аз Москва Тоҷикистон мепарен. на самом деле меша моментҳои бари як хел бародаро да истода намеша. аз ҳамин сабаб ҳам мозӣ бисёриёро гардондастиам бародаро. илтимос вақти ҳаракат мекунем ба парвоз кардан ба Россия, сару форматона хуб кунем, забони руситона хуб кунем бародаро. бисёр ҳолат аҳамият мети бачаҳое ки ягон ҷода кор мекардан, ҳамун либосошон кати Тоҷикистон мепаранд. Склада кор мекард, магазинда кор мекард, даже ҳамун Дикси, Пятёрочка, Вкусвилли, Ахило ҳамон кати мепаранд. ман мефаҳмам финансовые трудности, возможности, хона, падар, модар, зану фарзанд, но вай фақат шумода минус меорад бародарое ки аз Тоҷикистон мепарен, шумода ма мехел як хелоро аҳамият мети ба як либосҳое ки меоянд нигоҳ кардан намешад. боз мегӯм ман мефаҳмам мушкилии зиндагӣ ва дигару дигар. биёед ман дигар хел мисол биёрам, шумо хел хубтар маро фаҳмед. ҳамун либосотон кати парену билетон бусӯзаву по жизни депортатсия гирен хубай, ё ки мисол як ду сум расход кунед, сару формаи тоза, хитонда приятне, обу рӯи миллати тоҷик, бо спокойно мепарен, меоен Россия, мисол Москва кор мекунем, бо ба сари баланд мерен, мисол зану фарзанд, падару модарам мехӯронем. кадомиш хубай? барои ҳамин илтимос ҳаракат кунем бародаро, дар ҳолате ки омаданиен якум дараҷа забони русӣ намедонен, чанд қай медонен, хай ҳеҷ гап не, уже парвоз карданиен, шумо ният кардем бояд биёен, такя ба Аллоҳ мекунеду сару формаи тоза, прическаи короткий, не то что ранги як хел бародаро ёш, пацано ёш ҳозир последнее время намедонам чӣ хел челлендж запускат кардагиян, ягон модай, ягон майда хушругӣ ҳамун чиза ман надидам. но ман бидонам ки хай полни мӯи сара дароз мекунанд, суннатӣ мекунанд, мисол як более приятнее нигоҳ кардан. но бисёр ҳолатда просто пушти мӯи сара дароз кардагӣ бо намхелӣ кардан, намхелӣ мекунанд, мегарданд. но бовар кунед ман намедонам даже чӣ хел бигӯм ҳамин момента. илтимос ҳозир ӯ вақту соат нестае. ҳамира шумо бояд ислоҳ кунем бародаро, баъд бурд мекунем, сару формаи тоза, короткий мӯи сар ва уверенно гап задан. баъд шумо уже аз аэропортҳо мегзарен бародаро, иншоалло. шояд шумо 100% нагзарен. иҷабо моментҳо ҳастае, телефони шуморо проверка мекунад, хонаводатона мепурсад, пеши кӣ меравен, дигару дигар. но ҳар як этапи зиндагида, даже агар мо мисол биёрем, мақсад дар ягон бозӣ мекунанд бачаҳо ё ки ягон чизаш, мо поэтап намерем. хона фундаментат мешавад, мисол фундаментша мекунӣ, як чиз дигаша мекунӣ, ба кришаро махка мекунӣ. ҳамирам тарзи рафтанам, сару формаро тоза мекунӣ, забони русиро хуб мекунӣ, як чизи дигаша мекунӣ, ба тамом иншоалло ки мегзарем бародаро. ин ҳамин қадар гап астае. илтимос ман пурратар фаҳмондастам, барои чи ки бачаҳои ёш бисёрам бародаро ҳастанд, бачаҳое ки намефаҳманд, ҳастанд бародарое ки акоҳошон намефаҳманд, ҳастанд бародарое ки шояд илтимос мара дуруст фаҳмед, мисол надорам падару модар. дар ҳақиқатан мо ҳамин чизҳоро дидем, барои ҳамин ман ҳаракат кардастам ҳар як точкаш кати фаҳмону штоби мардум дуруст фаҳманд. нагене бародар чи насиҳат кунида гузаштасай ва дигару дигар. илтимос ҳама вақт як дигар фаҳмӣ бошад. масъалаи телефон, илтимос телефонотона нав накунед, телефонотона формат накунем бародаро, телефонотона тоза накунем ки шумо уже бой метиҳен. вақте телефони шумо навай,
шумо 100% одами бегуноҳен, лекин уже подозрение даен. То, что дар дарини дили шумо, ира фақат шумо медонен, Аллоҳ медонад. Вай таможнида намедонад, бародаро. ҳозир тщательная проверка ҳар як угли аэропорта бародарои тоҷикда. Полностью аи тарафи телефон медроян, аи тараф меброян. Правильно? Правильно. Вақте ки шумо телефонтона удалит кардаген, ҳама чизтона уже умедтона биканен. Вақте телефонтона шумо нав кардаген, умедтона биканен. шояд возможно яхел бародаро мегзаранд, вай ҳамун бародарое ки бо тоза шудагаанд, забони русиро гап зада метавонанд, хотя бы фаҳмонда метавонанд. Но дар ҳолате ки шумо забони русиро намедонед, дар ҳолате ки шумо метарсен, уверена нестен, хекада мемонен, узру зиёд. Это нам не нужен, мегам. Тап печата мезанам, пожизненная депортация мезанен мере. Барои ҳамин бародаро илтимос, телефонора ягончиро тоза накунен, телефонтона нав накунен. Кадоме ки надори, хай уже фаҳмо, шумо надорен, мефаҳмонен ки ман надоштам мисол. Ҳаракат кунен пеша рафтантон як моҳ пеш шумо хотя бы уже телефон гирен, галерея сурат дошта бошен, ягон ҷо интернет ромадагӣ бошен, чтобы подозрени калонда нарен. Хоб, суратҳои исломиро удалит кунен, видеоҳои исломиро удалит кунен бародаро. Видеои ҷангу мисол мешава бародаро тамошо мекунам. Ман тамошо карда ки мисол видеои Палестина аст, мисол видеои ягон намедонам наставление дигару дигар. Хай омадем ба дальше, возможно тамошо мекунем. Барои пирсидан, савол додан, мегем, хай мо мусулмон ҳастем, мо ҳамикати зиндагӣ мекунем. Ма айвай одамое ки шумо фикр мекунем, ман одамо нестам. Барои ҳамо бояд гап зада тонем. Гап зада ки наметонем, ҳамон чизотона удалит кунем бародаро. Сурату дигару дигар мисол ришу ва дигар чизо иншолло ки лишний раз шумода проблема намешавад. Но бисёр ҳолата бо мегумтона ки айхтон зависит мекунад дар ҳолате ки гап зада метавонем бародаро. Вақте гап зада тонистен, иншолло ки хуб мегзарем. Биёен ма айрӯи таҷриба ду момента шумода мефаҳмонам чӣ хел бародароро гардонданд. Бародарое ки телефонашон навбуд вайро гардонданд, бародаре ки забони русиро намедонист гардонданд ва як бародари дигар ки дар ҳақиқатан омадагӣ сару рӯкандагӣ полностью курткаш ябараш, охир чӣ хел бародар ба ӯ аввол ба аэропорт меоӣ. Дар вай ҳолат не толка хидат ошибка мешавад, балки уже обурӯи бародарои обурӯи миллати тоҷик ҳастем мо. Илтимос ҳаракат кунен тозагӣ забони русӣ ва основной чиз бародаро ҳозир саволу ҷавоб ганда бисёр омадеста. Ин дар бораи шумо ки ҷо мерен кор мекунен ва дар хонатон чанд нафар ҳастен, шуморо савол мекунанд. Шумо ҳама вақт ҳаракат кунен полностью як чизда такя ба Аллоҳ мекунед, баъд мефаҳмонед ман кормилици хона ҳастам, тамом калони хона ҳастам. Ин ҳамин қадар гап ҳаракат кунем фаҳмонен. Мисол додаротон боша, мо ҷудо шидагем ягон чизи дигар, шумо фақат кормилицен, шумо хонагиёро бояд бихӯронен, шумо фақат шумоин, пул хонада фақат шумо организоват мекунед. Тамом ин ҳамин қадар гап иншолло ки шумо мегзарем бародаро. Фанду фиребу чизу дигар чизо намешава. Уверена, полностью спокойно фаҳмондану ситуатсияро. Дуюм дараҷа бояд ягон одам, ягон шиноси шумо бояд бошад дар Россия, мисол дар Москва ёки Питер, Екатеринбург, дигар бояд подтверждат кунанд ки шумо пеши ҳамон рафтесен, кор мекунед. Шумо дуруст фаҳмиден, номерошона ҳозир таможнида гирифтесиям последнее время. Мисол ман мерам, мара савол метиҳад: "Ты куда?" "Да я еду работать." "Куда?" "Да там буду работать поваром. Дай мне номер ресторана." "А у меня нету." Всё тогда не нужен. Барои ҳамин пешаи рафтантон шумо уже одамотон боша ки дар инҷа подтверждат кунанд ки шумо пеши ҳамон рафтесен. Уверена гап занен, забони русиро намедонен, камутун медонен, калаупус гап занен бародаро. Ҳаракат кунен, изо накашен. Хандида, тамом. Хелне слишком бачам дар кор неста. Уверена ягон чи фаҳмонда кати уже мегзарен. Бисёр ҳолатда гузаштесиям бародаро, алҳамдулилло. Но талпа накунен. Телефонора тоза накунен, удалит кунен чизои недаркориро. Основноиш мон бестай, хонагиёй, падару модарай, зану фарзандай, намедонам, мошинтонай, говтонай, сагай, чизе набоша. Узру зиёд. Мара телефоном да бud суратои говум сразу мегум, чтобы шумо вай накунен. Иншолло ки мегзарен. Охирон да бародаро гуфтаним ба масъалаи омадан. Бародарое ки мехоҳен биёен, бародарое ки сару сема нестен. Чӣ хел бигӯм, просто мебиёен ҳозир кор кунӣ, слишком нужда надорен. Лучше ҳаракат кунем, баъд аз соли нав биёем бародаро. Илтимос. Ҳозир худаш то санаи 20 гуфтан рейди калона як. Дуюмуш ҳозир ҳолям ҳамун ҷӯши гармии рейду проверкаҳо мондагиай ҳолям мардуман дамта як лав гардондестян. бовар мекунен агар инами чӣ хел телефонда ҳозир секунду номеру минут кор кардестай, но акии хеле бадам не, но манда ҳар рӯз сообщение дар Инстаграм, дар Телеграм,
дар WhatsApp омадестай бародаро кадоме ки надора поёнда Тождорон драйв номи инстаграми ма дар оҷа мо ҳар рӯз маълумоторо мемонем ҳар рӯз меояд чӣ хел бародароро депорт кардестиян не за что ҳамин хел нигоҳ мекунад ҳой на комментария да нависем бачаҳое ки бошанд ман да менависам мега бародар даже ин хел проверкам накардам печатам задам равонам кардам бисёр ҳолатда анами аз сабаби забони русиро надонистан аз сабаби мӯи сар баланд кантовка кардагӣ не ришу фаш нагирифтагӣ мисол бародаро узри зиёд либосҳои яктарафаш кашидагӣ яктарафаш буромадагӣ баъд конечно мегардонанд барои ҳамин илтимос ҳаракат кунед забони русӣ культурно чётко пӯшидагӣ дароен ютуб да нависен как одеваться по-скромнее там по-классически ман то ҳозир ҳамин хел тамошо мекардам мардак борӣ дар любой чиз чӣ хел гаштан чӣ хел ёд гирифтан ютуб дар хизмати шумо бародаро илтимос сар форматуна хуб кунед грамотно гап занед тамошо рафтесам да еду там прогуляться еду на учебу там хочу учиться там да медонам стать там врачом стоматологом другим мисол еду там работать поваром буду кормить там или образно гуфтестам да ҳамин хел чизо уверенно гап занед иншоалло ки мегзарен ва бародарое ки саросема нестен илтимос сабр кунен ана баъд аз соли нав майда майда метавонем биёем бародаро хела умедворам иншоалло ака ҳама чиз аз дасти аллоҳ аю но ай рӯи таҷриба ай рӯи статистика ай рӯи ҳодисаҳое ки пештара бо ҳамроҳӣ ба нисбати мисол дигар миллатҳо ҳам буданд ягон вақт ягон трагедия шудагӣ ҳама майда майда мисол оромтар мешавад просто ман барои чӣ ин момента гуфтестам илтимос дуруст фаҳмем бародаро ё ки ҳозир мебиёен шумо пожизненно депортатсия мегирен ё ки сабр мекунем баъд аз соли нав меоем бародаро барои ҳамин илтимос ҳозир ҳаракат накунем лекин дар ҳолате ки шумо мисол прям дар кора шумо бояд биёен илтимос москва наёен москва наёен бародаро москва наёен ман ни в коем случае шуморо совет наметам ягон аэропортша советон наметам редко ягон бародаро гузаштестиян камутон шидестае но ай 100% бародаро 60-70% гардондестиян ҳаракат кунен тарафҳои намедонам казан ҳаракат кунен екатеринбург новосибир намедонам тарафҳои челябинску дигар ҷо равем ва ба ҷои даркориро биёен ва бародарое ки дар москва ҳам қарор дорен дидестен документотон ва яй илтимос дуртар равен инҷо ҷои столицае тафтишото хеле зиёдае илтимос кунен илтимос худтона ҳурмат кунен кор кунен сартона хам кунен намозотона хонену пул равон кунен падару модарда ана бошад ягон саволо илтимос нависен узри зиёд камтар саросима может эмоция кади гап задам камбудӣ бошад нависед иншоалло мо дар оянда ислоҳ мекунем ана худо хоҳад ана рӯзои наздик бо видео мекунем дар масъалаи аз Россия ба Тоҷикистон рафтан ва тафтишотое ки последнее время хеле зиёд шудеста аз сабаби ки мигратсионка фаршивӣ дорен ана срок додестиян ай 2 то 7 сола мешунонанд илтимос эҳтиёт кунем ва ба дигаро расонем бародаро боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошен самое главное дар масъалаи граница метавонен номерои рустам да зан занен мошинои моай спокойно граница рафта меоен ассалому алайкум